Ассалому алейкум, бинанагони гироми, нашри ҷанбастии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 20-уми шӯрои машваратии роҳбарони хадамоти бойгонии давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба кори худ оғоз намуд. Тадбири мазкур 2 рӯз идома карда. Дар доираи он конференсияи илмӣ назариявӣ таҳти унвони бойгонии ҳуҷҷатҳои аксу садо ва синамо дар ҷомеаи муосир раванди мубрами рушд доир мегардад. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. тадбири мазкур бори аввал аст ки дар шаҳри Душанбе доир гардида, дар он роҳбарони хадамоти бойгонии давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат варзиданд. Зикр рафт ки бойгонӣ яке аз қисмҳои таркибӣ ва ҷудонашавандаи сохтори давлатӣ ва манбаи асосии нигаҳдории далелҳои ҳуҷҷатӣ мебошад ки далелҳои раднашавандаи фаъолияти сохторҳои давлатӣ ва паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷомеаро дар марҳилаҳои гуногуни таърихӣ ифода менамояд. зимни баромади худ нотиқон иброз доштанд ки ҳуҷҷатҳои дар бойгониҳо маҳфуз буда ҳамчун хазинаи гаронбаҳо ва ифодакунандаи воқеаҳои таърихӣ аз насл ба насл гузашта ба сифати далелҳои боэътимод хизмат менамоянд. зеро самти фаъолияти бойгонӣ ҷамъоварӣ, нигаҳдорӣ, баҳисобгирӣ ва истифодаи ҳуҷҷатҳо буда, моҳияти бойгонӣ таъмини ҷомеа бо иттилооти тарҷиҳист, таъкид шуд дар ҳамоиш. ҳамчунин гуфта шуд ки саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми марказии ҳокимияти иҷроияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки вазифаҳои қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, назорати риояи қонунгузорӣ оид ба кори бойгонидорӣ ва коргузорӣ дар мақомоти давлатӣ, муассисаҳо, корхонаҳо ва дигар ташкилотҳоро сарфи назар аз шакли моликият ва тобиаташон иҷро менамояд ва ба рушди минбаъда ва такмили кори бойгонидорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон масъул мебошад. қобил ба зикр аст ки ҳамчунин дар доираи тадбири мазкур конференсияи илмӣ назариявӣ таҳти унвони бойгонии ҳуҷҷатҳои аксу садо ва синамо дар ҷомеаи муосир раванди мубрами рушд доир гардида, ҳамчунин сайёҳати меҳмонону иштирокдорони ҷаласа ба мавзеъҳои таърихиву фарҳангии кишвар дар назар дошта шудааст. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи ҳайати доварони озмуни байналмилалии санъати китоб баргузор шуд. Дар ин тадбир намояндагони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуда, роҷеъ ба баргузории он ибрози андеша намуданд. озмун аз рӯи 10 намина баргузор шуда, рафти он аз ҷониби донандагони соҳа назорат ва ҳакамӣ хоҳад шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ҳаминак маротибаи 21 аст ки озмуни байналмилалии санъати китоб миёни кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. ин тадбир дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд ки ҳанӯз аз соли 1999 аз ҷониби кишварҳои аъзо дар ин самт тавофуқоти ҳамкорӣ ба миён омадаву амалишавии онро сохторҳои марбут ба ин соҳа бар уҳда доранд. ҷониби Тоҷикистонро дар ҳама тадбирҳо роҷеъ ба ин масъала вазорати фарҳанги мамлакат намояндагӣ мекунад. мизбони даври аввали озмунро ки баррасии китобҳо аст, имсол шаҳри Душанбе бардошт дорад ва дар он 7 давлат Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон иштирок мекунанд. ёдовар мешавем ки моҳи июли ҳамин сол ҷаласаи навбатии шӯрои намояндагони доимии кишварҳои узви иттиҳод дар назди мақомоти оинномавӣ ва дигарниҳодҳои иттиҳод дар шаҳри Мински, Беларусия баргузор шуд ва Тоҷикистонро муовини вазири фарҳанг Сафарзода Давлат Шариф намояндагӣ намуд. дар тадбири имрӯза ки идомаи мантиқии ҳамин ҷаласа арзёбӣ мешавад, давлатҳои аъзо ҳам ҳузурӣ ва ҳам маҷозӣ иштирок намуданд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама сола дар ин озмуни бонуфуз иштирок мекунад ва даври аввал фақат инҷо баррасии китобҳо мешавад. ҷамъбастии он дар гумон кунам ки дар шаҳри Москва анҷом шавад дар нимоҳои моҳи ноябр ва мо ҳам ноширони мо беҳтарин китобҳоро барои ин озмун пешниҳод карданд. китобҳо ҳам дар сатҳу сифати баланд чоп шуданд, ҳам аз нигоҳи мазмуну муҳтаво китобҳои беҳтарин ҳастанд ки Тоҷикистонро дар ҳавзаи Иттиҳоди давлатҳои мустақил бисёр хуб муаррифӣ мекунанд. Конечно, главный мост дружбы – это книга издания, и мы приехали сюда, чтобы уже в 21 раз подвести итоги конкурса, международного конкурса, который называется «Искусство книги». Очень приятно видеть, когда книги про одну страну выпускаются в другой стране, когда выпускаются совместные издания между странами, когда издательства публикуют произведения друг друга. Это всегда очень сближает нас как книгоиздателей, нас как книгораспространителей, ну и, конечно же,
читателей, которые будут эти книги читать. Потому что самое главное, ради кого мы работаем, это, конечно же, читатель. И благодаря именно этим книгам читатель будет лучше узнавать о своих соседях. Соседях, которые живут в соседних странах, а может быть и не только соседних, но и вообще во всем нашем содружестве. Всегда узнавать интересную культуру друг друга. Зимнан бояд таъкид намуд ки озмуни байналмилалии санъати китоб аз рӯи 10 номинатсия баргузор шуда. Мақсад аз он ҳавасмандгардонии лоиҳаҳои беҳтарини нашриёт, таблиғи дастовардҳои соҳаи санъати китоб ва рушди табодули арзишҳои маънавию фарҳангӣ байни халқҳо мебошад. қобил ба зикр аст ки соли 2019 шаҳри Душанбе мизбони ҷаласаи доварони ин озмун гардида буд. асри 21-ро асри ҷаҳонишавии тамаддунҳо ва омезиши босуръати фарҳанг ва забонҳо меҳисобанд. имрӯз ҳар фард имкон дорад ки бемалол ба воситаи телефонҳои мобилӣ ё компютер дар як лаҳза бо дурдасттарин минтақаи дунё алоқаи интернетӣ барқарор намояд. тавассути он ҷаҳонро омӯзад бо халқу тамаддуни гуногун иртибот барпо намуда чизи зарурӣ гирад ва ё чизе ба дигарон бидиҳад. дар баробари ҳамаи хубиву афзалиятҳои раванди ҷаҳонишавӣ мутаассифона хатарҳои зиёде ҳам сари мардум аз ин глобализатсия бор мешавад ки хурофотпарастиву ифротгароӣ ва гароидан ба маданияту фарҳанги бегона аз зумраи онҳо аст. ҳамин масъала дар мулоқоти кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо сокинони шаҳри Ҳисор мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода шуд. дар ҷамъомад доир ба мулоқоти роҳбарияти олии кишвар бо фаъолону намояндагони ҷомеа ва ходимони дин, пешгирии тарғиби фарҳанги бегона, хатари хурофот ва ифротгароӣ ба арзишҳои миллӣ, сабабҳои асосии гароиши насли наврасу ҷавон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, аз даст надодани зиракии сиёсӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии насли наврас ва оила, тарғиби ақидаҳои ватандӯстона, илму фарҳанг ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз ибрози андеша карда шуд. рушди бо низоми ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷомеаро бе мавҷудияти тартиботи ҷамъиятӣ, афзалияти ҳуқуқу озодии инсон, риоя ва эҳтиромгузории нисбат ба арзишҳои инсонӣ ва монанди ин тасаввур намудан ғайриимкон аст. барои расидан ба ин ҳадафи олӣ, бунёди ҷомеаи адолатпарвар, демократӣ ва ҳуқуқбунёд, эҷоду таҳия ва қабули санадҳои ҳуқуқии сарнавиштсозу адолатпарварро ба роҳ монда, дар заминаи он бо роҳҳои гуногуну мақсаднок маърифати ҳуқуқӣ ва шуъури ҳуқуқии ҷомеаро бояд боло бурд. зеро маҳз фаҳмиши дурусти мазмуни қонунгузорӣ метавонад инсонро субъекти комилҳуқуқ гардонад, гуфта шуд дар ҳамоиш. имрӯз тибқи дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ки сарчашма аз мулоқоти президенти мамлакат пешвои миллат бо аҳли зиё ва ҷамоатчигӣ доштанд, дар шаҳри Ҳисор гурӯҳи кори фаъолияти худро оғоз намуд ва пеш аз оғози фаъолияти гурӯҳи корӣ мо як маҷлиси кушод бо иштироки тамоми фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии Ҳисор доштем ва мақсаду мароми фаъолияти гурӯҳи кориро ба онҳо фаҳмондем ва ҳамзамон аз ҷониби раёсат, муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Ҳисор, прокурори шаҳри Ҳисор умуман вобаста ба қабули қонунҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълим ва тарбияи кӯдак ба мардум муҳтавои қонун фаҳмонида шуд ва ҳамзамон дар қатори гурӯҳи корӣ таъкид гардид ки дар маҳаллаҳо, ҷамоатҳо, масҷидҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ муҳтавои қонунҳо фаҳмонида шаванд ва мардум ба дурустӣ дарк кунад ки ин қонунҳо фақат ба хотири беҳдошт ва беҳбудии зиндагии мардум аст.
ҳамчунин баён гардид ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни мулоқот бо фаъолону намояндагони ҷомеа ва ходимони дин таъкид намуданд ки мо бояд иттиҳоду ҳамбастагӣ сулҳу суботи ҷомеа ва ваҳдати миллиамонро ки ҷавшани миллии мо дар муқобили хатарҳои замони муосир мебошанд чун гавҳараки чашм ҳифз кунем, зеро қудрати мо дар иттиҳоду сарҷамъӣ буда ватандӯстӣ ва заҳмати содиқонаи мо ба хотири ободии ватан ва рушди давлатамон аст. нотиқон иброз доштанд ки ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолият расидан, шукронаи соҳибватаниву соҳибдавлатиро ба ҷо овардан аз ҷумлаи арзишҳое мебошад ки миллати сарбаланди тоҷик онро дарк карда дастури зиндагии ҳаррӯзааш қарор додааст. вобаста ба ин аз сокинони шаҳри ҳисор даъват ба амал оварда шуд ки дастгирию ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти олии кишварро ба хубӣ дарк намуда сиёсати хиратмандонаи созандаашонро беш аз ҳар вақта дастгирӣ намоянд. нишастҳои хабарӣ дар вазорату идораҳои мамлакат идома доранд. имрӯз масъулони палатаи ҳисоб дар ҷамъи хабарнигорон аз фаъолияти шашмоҳаи худ натиҷагирӣ карданд. тавре зикр гардид, дар нимсолаи аввали соли равон аудиторҳои палата дар чанд вазорату идораҳои давлатӣ ҳолатҳои зиёди қоидавайронкуниҳои молиявиро ошкор намуданд ки маблағи зарар садҳо миллион сомониро ташкил медиҳад. аз ҷониби палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон дар 6 моҳи соли ҷорӣ 182 миллиону 500 ҳазор сомонӣ маблағи қоидавайронкунии молиявӣ барқарор карда шуд. дар ин хусус имрӯз раиси палатаи ҳисоб Қарахон Чилазода дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. гуфта шуд ки бо мақсади таъмини арзёбии саривақтию сифатноки даромад ва хароҷоти буҷети давлатӣ ва истифодаи мақсадноки воситаҳои давлатӣ дар вазорату идораҳо, марказ ва гурӯҳҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, бонкҳо, субъектҳои хуҷагидорӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ аз ҷониби аудиторони палатаи ҳисоб 67 чорабинии аудиторӣ гузаронда шуда қоидавайронкунии молиявӣ ба маблағи 183 миллиону 900 ҳазор сомонӣ муайян гардид ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 87 миллиону 100 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. оид ба бартараф намудани камбудию норасоиҳои муайян гардида тадбирҳои мушаххас андешида шуда қоидавайронкунии молиявӣ ба маблағи 182,5 миллион сомонӣ аз ҷумла ба буҷет 114,1 миллион сомонӣ, ба корхонаҳо 44,4 миллион сомонӣ ва тавассути мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 24 миллион сомонӣ барқарор шуд ки 99,2%-ро ташкил медиҳад. барои бартараф намудани камбудию норасоиҳои молиявӣ ба вазорату идораҳо, корхонаву муассиса ва марказҳои лоиҳаҳои сармоягузорӣ 14 хулоса ва мактубҳои ахборӣ бо 508 тавсияи судманд ирсол шуда аз баррасии онҳо 22 қарору фармон қабул гардид, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ. дар идомаи нишасти матбуотии хабарнигорон вобаста ба дигар паҳлӯҳои фаъолияти палатаи ҳисоб саволҳо дода посухҳои мушаххас гирифтанд. дар сохтори умумии гардиши мол дар Тоҷикистон ҳиссаи воридот ба 77,4% ва содирот ба 22,6% баробар аст. ҳарчанд дар 6 моҳи сипаришудаи соли равон ҳаҷми содироти молу маҳсулоти гуногун аз Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бештар шудааст, вале то ҳанӯз таносуби содироту воридот хеле зиёд аст. ин нукта дар нишасти хабарии масъулони хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баён карда шуд. низоми устувор ва самараноки фаъолият имсол аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба хориҷи мамлакат дар ҳаҷми 167 миллион доллар маъданҳо ва консентратҳо, 95,6 миллион доллар нахи пахта, 90,5 миллион доллар алюминий коркардшуда, 23,6 миллион доллар меваю сабзавот, 21,9 миллион доллар ресмони пахтагӣ, 12,1 миллион доллар семент ва 12,4 миллион доллар пӯст содирот гардидааст. гардиши тиҷорати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳаи аввали сол бо натиҷаҳои назаррас ба қайд гирифта мешавад. инак соли 2024 гардиши тиҷорати хориҷӣ нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 1 миллиарду 53,1 миллион доллар зиёд арзёбӣ мегардад. воридоти мол бошад дар ин давра ба маблағи 3 миллиарду 421,2 миллион долларро ташкил дод ки беш аз 709 миллион доллар зиёд аст. содирот ба 996,2 миллион доллар баробар шуд. ин нишондиҳанда низ 344 миллион доллар бо
афзоиш ба қайд гирифта шуд. Бояд гуфт ки дар сохтори умумии гардиши мол ҳиссаи воридот 77.4% ва содирот 22.6%-ро ташкил медиҳад. Содироти мол ба ҷумҳурии мардумии Чин 40.1 миллион доллар, Туркия 26.5 миллион доллар, Узбекистон 8.9 миллион доллар афзоиш ёфта, бо давлатҳои Қазоқистон 33.6 миллион доллар, Русия 25.6 миллион доллар, Беларус 1.8 миллион доллар коҳиш ёфтааст. дар ин раванд ҳамзамон аз давлатҳои хориҷӣ ба Тоҷикистон дар ҳаҷми 414.3 миллион доллар маҳсулоти нафтӣ, 193.8 миллион доллар воситаҳои нақлиёти сабукрав, 133.1 миллион доллар гази моеъ, 132.2 миллион доллар гандум, 82.2 миллион доллар чӯбу тахта, 71.5 миллион доллар шакар, 44.5 миллион доллар оксиди алюминий, 41.7 миллион доллар равғани растанӣ, 39.5 миллион доллар нуриҳои минералӣ ва 12.2 миллион доллар орд ворид шудааст. Новобаста ба вазъи молиявӣ ва иқтисодӣ дар ҷаҳон дар низоми интиқоли борҳо байни шарикони тиҷорати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон пардохтҳои гумрукӣ ва раванди босуботи нақшаҳо таъмин карда шуд. Ҳамин гуна оянда низ дар асоси механизми самарабахши фаъолият хадамоти гумрук фаъолияти худро дар самти густариши муносибатҳои байналмилалӣ ва рушди устувори фаъолияти иқтисодии хориҷӣ тақвият бахшида ҷиҳати ноил шудан ба натиҷаҳои бештар тадбирҳои муассир амалӣ менамояд. дар 6 моҳи сипаришудаи соли равон бонкҳо ва ташкилоти қарзи Тоҷикистон ба соҳибкорони истеҳсолӣ ба маблағи 3.4 миллиард сомони қарз пешниҳод намуданд ки ин маблағ бештар аз 32% қарзҳои умумии пешниҳодшударо ташкил медиҳад. роҳбарияти Бонки Миллии Тоҷикистон дар нишасти хабарӣ тадриҷан зиёд шудани ҳиссаи қарзҳо барои соҳибкорони истеҳсолиро натиҷаи татбиқи самараноки барномаву стратегияҳои давлатӣ оид ба рушди саноат арзёбӣ карданд. имсол бонкҳо ва ташкилотҳои қарзии Тоҷикистон ба маблағи 10.6 миллиард сомонӣ ба муштариён қарз пешниҳод намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 1.3 миллиард сомонӣ ё 14.5% зиёд мебошад. раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Фирдавс Толибзода аз зимини нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон гуфт ки аз ҳаҷми умумии қарзҳои дар ин давра дода шуда ба соҳаҳои истеҳсолӣ 46.3%, кишоварзӣ ва савдои хориҷӣ мутаносибан 14.3%, саноат 11.9%, хизматрасонӣ 7.1%, сохтмон 3.5% ва дигар соҳаҳо 2.6% рост меояд. зикр гардид ки аз ҳаҷми умумии қарзҳои додашуда 32% ба соҳибкории истеҳсолӣ рост омада маблағи 3.4 миллиард сомониро ташкил додааст. инчунин имсол ба муштариён ба маблағи 7.9 миллиард сомонӣ қарзҳои хурд дода шуд ки нисбат ба соли 2023 24% зиёд мебошад. фоизи миёнавазни қарзҳо дар моҳҳои январ-июни имсол бо пули миллӣ 23.1% ва бо асъори хориҷӣ 11.9%ро ташкил медиҳад. маблағгузории қарзӣ яке аз воситаҳои асосии таъмини рушди устувори иқтисодиёт, вусъат додани истеҳсоли ватанӣ, устувор намудани иқтидори содиротӣ ва ташкили ҷойҳои нави кор ба шумор меравад. дар баробар ин ба иттилои роҳбарияти бонк дар нимсолаи якуми соли 2024 сатҳи таваррум дар мамлакат 1.9%ро ташкил намуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 0.4 банди фоизӣ кам мебошад. нишондиҳандаи мазкур асосан аз ҳисоби болоравии нархи маҳсулоти хӯрокворӣ, молҳои ғайри хӯрокворӣ ва арзиши хизматрасониҳои пулакӣ ба амал омад. зикр гардид дар нишасти хабарӣ. роҳбарияти бонк вобаста ба фаъолияти 6-моҳаашон ба дигар саволҳои хабарнигорон низ посухҳои мушаххас доданд. роҳбарияти донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аввал ибни Сино низ зимни ҳамоиши хабарӣ аз фаъолияти 6 моҳаи худ натиҷагирӣ карданд. ба иҷозатномаи фаъолияти таълимӣ илова шудани 2 ихтисоси нав, биохимияи клиникӣ ва психологияи тиббӣ муҳимтарин дастоварди сохторӣ дар донишгоҳ дониста шуд. ба иттилои роҳбарияти донишгоҳ ба роҳ мондани омӯзиши ин 2 ихтисос талаби забони муосир буда дар оянда ба беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат мекунад.
дар нишасти хабарӣ ректори донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни сино гулзода маҳмадшо қурбоналӣ иттилоъ дод ки дар асоси иҷозатнома оид ба пешбурди фаъолияти таълимӣ дар соҳаи таҳсилоти тиббию фармасевтӣ аз рӯи 5 ихтисос аз ҷумла кори табобатӣ, педиатрия, ташкили ҳифзи саломатии ҷомеа, стоматология ва фарматсия дар донишгоҳ мутахассис омода карда мешавад. Ҳамчунин бо назардошти талаботи соҳаи тандурустии кишвар баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии озмоишҳои тиббӣ ва иҷтимоӣ ба иҷозатномаи фаъолияти таълимӣ 2 ихтисоси нав биохимияи клиникӣ ва психологияи тиббӣ илова карда шуд ки қадами нав дар рушди ин соҳаҳои муҳим мебошад. қабул ба ин ихтисосҳои нав аз соли нави таҳсилии 2025-2026 ба роҳ монда мешавад. дар давраи ҳисоботӣ дар донишгоҳ 1776 донишҷӯи хориҷӣ аз 27 давлати дунё аз ҷумла аз давлатҳои Ҳиндустон, Покистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Эфиопия, Финляндия, Руанда, Зимбабве, Афғонистон ва Федератсияи Россия таҳсил мекунанд. ضمن نشست اطلاع داده شد که در این دوره از جانب کمیسیای عالی اتستاسیونی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 3 نفر عالمان دانشگاه با عنوان علمی پروفسور و 30 نفر با عنوان علمی دوسنت سزاوار دانسته شدند. باعث افتخار است که در این دوره 505 نفر دانشجوی دانشگاه در 13 المپیادهای بین دانشگاهی، جمهوریوی و بین المللی طبی اشتراک نموده غالبیت به دست آوردند. در نزد دانشگاه مرکز تعلیمی، علمی و استحصالی فارماسیا فعالیت دارد. عین حال در شعبه‌های داخلداری مرکز 20 نامگوی گیاهای شفابخش وطنی کارکرد و آماده کرده می‌شوند و 57 نامگوی مواد دارویی طبق درخواست کارکرد و برای تبابت بیماران پیشکش کرده می‌شود. در جریان نشست اوید به پهلوهای دیگری فعالیت این مؤسسه با نفوذ تعلیمی نیز داخل کرده شد. дар 6 моҳаи аввали соли 2024 дар ҷумҳурӣ ҳаҷми умумии фурӯши молҳои озуқаворӣ бо таносуби бештар аз рӯи арзиш ба гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ 15.5%, нон ва маҳсулоти нонӣ 7.5%, қанду шакар ва маҳсулоти қаннодӣ 4.9%, сабзавот ва картошка 5.3% ва равғани растанӣ 4.4% афзалият дорад. дар ин хусус имрӯз зимни нишасти матбуотӣ директори агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷамшед нурмаҳмадзода иттилоъ дод. иброз гардид ки аз аввали соли 2024 нархи маҳсулоти гӯштӣ 6.2%, аз ҷумла гӯшти гов 9.7% ва гӯшти гӯсфанд 7.4% баланд шудааст. дар ҷараёни нишаст иттилоъ дода шуд ки аз молҳои ғайриозуқаворӣ таносуби бештар ба маводи бинокорӣ 29.1%, автомобилҳо ва қисмҳои эҳтиётии онҳо 14.4%, газворҳо 8.8%, асбоби барқӣ 4.6% рост меояд. аз 307 иншооти ҷашние ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Рашт ба нақша гирифта шуда буд, то имрӯз 285 адад ё 85% мавриди истифода қарор дода шудааст. ҳамчунин дар 6 моҳи сипаришшудаи соли равон дар ҳудуди ин ноҳияи кӯҳистонӣ ба маблағи бештар аз 21 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардидааст ки ин дар таърихи ноҳия бесобиқа мебошад. иттилоъ доданд масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар нишасти хабарӣ. با مقصد اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره سالهای رشد صنعت اعلان نمودن سالهای 2022-2026 در ناحیه رشت روستای نزدیک کارخانه استحصالی محصولات گوشتی از جمله حسیب و کارگاه استحصالی کاغذ تشناب مورد استفاده قرار داده می شود. چون این اطلاع داده شد به خبرنگاران ضمن نشست مطبوعاتی مقامات اجرایی حکومتی دولتی ناحیه رشت. در ناحیه رشت 21 کارخانه و کارگاه استحصالی به نقشه گرفته شده است. شماره کارگاه و کارخانه استحصالی ناحیه تا یکم این سال 2024 به 31 عدد رسانیده شده است که نسبت به همین نشان دهنده همین دوره سال گذشته 11 عدد زیاد می باشد. سال 2024 حجم استحصال محصولات صنعتی به 21 میلیون و 197,500 سامانی رسانیده شد که نسبت به همین دوره سال گذشته 3 میلیون و 326,000 سامانی زیاد می باشد. گفته شد که در ناحیه رشت بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری صاحبکاران و ساکنان ناحیه بنیاد و با استفاده دادن 307 انشاءات گوناگون به نقشه گرفته شده است. تا امروز 185 انشاءات تعینات گوناگون مورد بهره برداری قرار گرفته است که 85% نقشه را در بر میگیرد.
ضمن نشست مطبوعاتی گفته شد که وابسته به بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت در دوام سالهای 2020-2023 احصای مبلغ‌های بودجتی و صاحبکاران محلی در ناحیه 24 بینای نو تعلیمی و 22 صنفخانه‌های علاوگی برای 6200 خواننده در یک بس ساخته و استفاده داده شده است. дар мавсими ҷорӣ дар хоҷагиҳои шаҳри Исфара бояд дар майдони наздик ба 2000 гектар киштии такрории зироат гузаронида шавад. яке аз хоҷагиҳои серҷамъияти ин шаҳр кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгиле мебошад ва хоҷагидорон тасмим доранд имсол дар майдони 100 гектар киштии такрорӣ гузаронанд. аз ҷараёни корҳои саҳроӣ дар ин кооперативи тиҷоратӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгилеми шаҳри Исфара дар самти истифодаи самараноки обу замин, рушди соҳаи боғпарварӣ ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. имсол дар ин ҷо ҷиҳати саҳмгирӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат дар майдони 100 гектар кишти такрорӣ гузаронанд. бино ба иттилои агрономи хоҷагӣ дар 100 гектар замин кишти такрорӣ анҷом ёбад. хоҷагидорон дар кишти дубора зироатҳои донагӣ ба монанд мошу, лӯбиё ва ҷувори макка барои дон, аз сабзавот бошад караму сабзӣ, бодиринг, турбу шалғам, полезиҳо ва зироатҳои хӯроки чорво кишт кардаанд. дар хоҷагӣ ҳузур дорем ки ҳамин рӯз хоҷагӣ зотпарвар мебошад. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҷагӣ зотпарвар мебошад. кишти дарави гандум пурра анҷом дода шуда. дар бисёри заминҳое ки пеш хода шуда буд мо кишти такрорӣ албатта гузарондагӣ будем. мо ҳозир дар замини кишти такрорӣ силоси такрорӣ ҳузур дорем ки нашунамои зироат бениҳоят назм мебошад. зичи бех таъмин карда шудааст. мана ҳозир корҳои агротехникии культиватсия нармкунии замин рафта истодааст ки ин барои тезонидани амали растанӣ хеле муфид мебошад. хоҷага ҳамин рӯз ба 40 гектар силоси такрорӣ гузарондагӣ ки ҳамаи зироатҳои нашунамош бениҳоят назм мебошад. дар майдони 10 гектар сабзӣ такрорӣ гузарондагӣ, 5 гектар турб, 5 гектар шалғам, 1 гектар карами такрорӣ, ним гектар бодарин кишт карда шудааст ки ҳамин рӯз бениҳоят нашунамошон назм мебошад. албатта мо ғайрат мекунем ки заминҳое ки мо ба нақша гирифтаем барои кишт бо тезӣ киштам ба анҷом расонем. кишти такрорӣ албатта дар рӯзҳои ҳозир давом дорад. дар рӯзҳои наздик мо албатта кишти такрорӣ ба анҷом мерасонем. кунун дар мавзеъҳои дигари ҳудуди хоҷагӣ низ нигоҳубин ва парвариши дигар зироатҳо низ мувофиқ ба қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ гузошта шудаанд. мувофиқи маълумоти риёсати кишоварзии шаҳри Исфара тибқи дурнамо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ кишти дубораи зироатҳо бояд дар майдони 1948 гектар гузаронида шавад. дар ноҳияи кӯшонёни вилояти Хатлон ҳамасола талаботи хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ қариб ба пуррагӣ аз ҳисоби истеҳсолоти дохилӣ таъмин карда мешавад. бо фароҳам овардани шароити созгори истеҳсоливу тиҷоратӣ ҳамасола шумораи коргоҳҳои дӯзандагӣ дар ноҳия зиёд мешавад. ин дар навбати худ ҳам барои аҳолии маҳаллӣ ҷойи кор аст, ҳам даромади иловагӣ ба буҷети ноҳия. мавзӯъро ҳамкорони мо Муҳаммадризо Шарифзода ва Толибҷон Сайфов идома медиҳанд. имрӯзҳо дар тамоми корхонаву коргоҳҳои дӯзандагии ноҳияи Кӯшониён духтани либосҳои мактабӣ бо маром идома дошта, масъулини коргоҳҳо тасмим доранд ки дар рӯзҳои наздик вобаста ба талаботи ноҳия миқдори лозимаи сару либоси мактабиро омода созанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди гесту аз умраи корхонаҳое мебошад ки ба духтани сару либоси мактабӣ муаззаф гардида соли ҳазорҳо ҷуфт либоси шинаму ягонаро таҳияву пешкаши хонандагони сину соли гуногун мегардонад. раванди кор тибқи шартнома бо муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ гашта, фармоишҳоро дар муҳлати муайян дида иҷро карда истоданд.
با مقصد اجرای تامین نقشه سر و لباس یگانه مکتبی در سال تحصیلی 2024-2025 132455 عدد پیش بینی کرده شده است که از طرف ماموریت شعبه معارف تمام مؤسسات تعلیمی ناحیه نقشه‌بندی گردیدند. با مقصد اجرای تامین نقشه سر و لباس یگانه مکتبی با جمعیت دارای مسئولیتش محدودی گیسو و صاحبکار انفرادی صمد و تازگل مؤسسات تعلیمی ناحیه شرطنامه دو طرفه بسته که در این سمت کارها ادامه دارند. یک سال می شود که در اینجا آمده کار میکنم. لباس های مکتبی، سرفن، بروک و غیر لباس های مکتبی را می دوزند. در طول 1 ساعت 2 ساعت یک لباس دخترانه را به اتمام می رسانیم. طول 4 ماه است که در این سیخ دوزندگی کار میکنم. از ما لباس مکتبی برای مؤسسه ها نیز دوخته استودیم. کارهای ما از کارهای چی دوختن تیار کردن برای مؤسسه های تعلیمی، یعنی لباس های مکتبی. ما این متاع را از روی قالب، یعنی قالب داریم، از روی قالب کرده بعد آنها را اندازه میکنیم، بعد دوخته میدهیم. طول 2 سال می شود که با همین کارخانه های دوزندگی همکاری داریم. برای سر لباسی یگانه خوانندگان را تامین نمودن به سال خوانشی نو از اینجا 350 دانه لباس گرفته و خوانندگان را به سر لباس یگانه مکتبی تامین می نماییم. صفت دوخت لباس ها نقض می باشد و پدر و مادر لباس های همین کارخانه را قبول کرده است و این سال هم آمده با اینها همکاری کرده از اینها لباس می بریم. چنانه که رهبر کارخانه ابراز می‌دارد محصولات استحصال نموده آنها صفت خوب داشته با معیارهای دولتی جوابگو است. در کارگاه دوزندگی 20 نفر زنان به جای کاری دائمی تامین میباشند که در یک روز 10-12 عدد لباس مکتبی را با پورگی دوخته میبرند. بنا به اطلاع مسئولین شعبه معارف 65000 لباس مکتبی با مؤسسه‌های ناحیه تقسیم کرده شده است که الکی 49% کارها سامان یافته است. همزمان در دایره همکاری و شرطنامه طرفین با صاحبکار انفرادی تازگل صمدووا برای تامین نمودن خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی با سر و لباس مکتبی در سال خوانشی 2024-2025 تا امروز 16250 عدد لباس با مؤسسه‌های حدود ناحیه دسترس شده است. در کارگاه سر و لباس با صفت خوب دوخته شده، نرخش نیز نسبت بازار و مغازه‌های محلی ارزان‌تر است. با مقصد تقویت بخشیدن تامین سر و لباس یگانه مکتبی خوانندگان با دستگیری کمیته پدر و مادران و مؤسسه‌های تعلیمی طبق سپارش وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، ریاست معارف مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلون در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه یارمارکه فروش لباس یگانه مکتبی طبق نقشه هر روز برگزار کرده می شود که در آنجا پدر مادران دعوت گرفته آزادانه از سر و لباس یگانه مکتبی خریداری می نمایند. در ناحیه کوشانیان 60 مؤسسه تعلیمی فعالیت می نماید که از این 59 مؤسسه تعلیمی با سر و لباس یگانه مکتبی وابسته کرده، یعنی نقشه‌بندی کرده شده است. طول 3 سال می باشد که در کارگاه دوزندگی تازگل کار و فعالیت میکنیم. این زمان ما با دوختن لباس‌های مکتبی یگانه مشغول هستیم. ما کوشش میکنیم که دختران و پسران را با لباس‌های مکتبی یگانه تامین نماییم. من سپاسگزاری خود را به پیشوای ملت میرسانم که چنین شرایط‌ها فراهم آورد برای ما دختران و من به زنان خانشین و دختران خانشین توصیه میدهم که به چنین کارخانه‌ها رفته کسب هنر آموزند تا که در آینده زندگی خود را پیش برده توانند. میتوان گفت که برای ماندن چنین طرز کاربری با معارفچیان امکان میدهد که هم به آسانی طالب علمان مؤسسه‌های تعلیمی خویش را با سر و لباس یگانه استحصالی خود تامین نمایند و هم در مهیا ساختن جایهای نو کاری برای ساکنان ناحیه سهمگزار باشند. گزارش محمد رضا شریفزاده طالب جان سیفو برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه کوشانیان. дар ноҳияи восеи вилояти хатлон барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ озмуни имсолаи гирандагони стипендияи президентӣ барои солҳои таҳсилӣ 2024-2025 доир гардид. тибқи иттилои ҳамкорони мо имсол дар ин озмун зиёда аз 3000 довталаб иштирок намуданд ки ин дар муқоиса ба солҳои пештара зиёд аст.
در برابر دیگر دستگیری‌های نورسان جوانان، تأسیس استیپندیای پرزیدنتی یکی از راه‌های هوسمندگردانی و دستگیری اجتماعی جوانان از جانب دولت میباشد و گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی طریق آزمون با اشتراک داوطلبان از جانب کمیسیون صلاحیت‌دار انتخاب کرده میشوند و یک مدت چند سال میشود که این آزمون در ناحیه واسع آن همین طرف در سطح بلند دایر میگردد. امسال هم در این آزمون داوطلبان از همه مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه شرکت ورزیدند. من سمیه فیض‌الله خواننده صنف دهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 ناحیه واسع میباشم. امروز در آزمون گیرنده استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اشتراک مینمایم و امیدوارم که صاحب موفقیت‌ها میشوم. من فرمان وجیبه خواننده صنف دهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 همین ناحیه میباشم و طول 3 سال است که در آزمون داوطلبان گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی اشتراک میکنم و امیدوار از آن هستم که در این آزمون بهترین ها غالب میبراید. من رسولова نوربانو خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 17 ناحیه واسع اینچنین غالب دور جمهوری آزمون فروغ صبح دانای کتاب است میباشم. در آزمون گیرنده استیپندیای پرزیدنتی طول 2 سال است اشتراک میورزم. من میناداری خود را به فرزند خلق تاجیک پیشوای ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان میرسانم که بهر ما جوانان نورسان چنین آزمون ها را برگزار نموده و شوق ما جوانان و نورسان را باز هم به کتابخوانی زیاد میگرداند. در آغاز آزمون رئیس ناحیه واسع داوطلبان را برای اشتراک در این چهاربینی تبریک نموده قید نمودند که گیرنده استیپندیای پرزیدنتی باید همه‌جانبه فعال باشد، برابر دولت صادق باشد، در کارهای جمعیتی فعالانه اشتراک نماید، در آزمون‌های سطح جمهوری فعالانه اشتراک نماید. در جنبش به همه داوطلبان موفقیت آرزو کردند. آزمونی که امروز گذشت شفافیت اون رو ما بر اعلی حس میکنیم. همچون پدر خواننده من در اینجا حضور دارم، دیدم که چه طرز گذشتنش به نهایت خوب گذشت. از معلمای کسبی که در اونجا مثلا همین چی رو انتخاب کرده شدن به نهایت به طرز شفاف به طرز درست همه کاری که در اون میگذشت من خوب میگذشت. در آزمون گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی در ناحیه واسع نماینده ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت ختلان اشتراک نمودند. آزمون در 3 دور دیکتانت، سوال جواب ها، طریق تستی و شفاهی دایر گردید. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسع برای برنامه اطلاعاتی نوید. ҷелондеҳ дар ноҳияи шӯғнон яке аз мавзеъҳои зебо ва дорои оби нодири шифобахш мебошад ки ҳамасола аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳазорҳо нафар дар ин мавзеи дилрабо истироҳат ва табобат мекунанд. соҳибкорони ноҳия барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳону табобатгирандагони дохилию хориҷӣ ҷелондеҳро ба як минтақаи зебо табдил доданд ва дар атрофи чашмаи оби шифобахш осоишгоҳи зиёд бунёд карданд. шароиту имкониятҳои истироҳату табобат низ дар ин мавзеъ сол то сол беҳтар мегардад. иттилоъ медиҳад ҳамкори мо дар минтақа хосият худойбекзода. корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ та 1 сол аст ки таъмир гардида дар хизмати мардум қарор дорад. дар ноҳияи шӯғнон ҷойгир буда бо дастгириҳои молавии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шӯғнон дари худро барои дармонталабон боз намуда аз 2 бино иборат аст. дар як вақт метавонад зиёда аз 50 нафарро қабул карда барои онҳо хизматрасонии сатҳи олиро манзур намояд. оби шифобахши он ҳангоми аз қаъри замин бурун омаданаш 80 дараҷа гармӣ дорад. аз ин рӯ дар ҳавзҳои табобатӣ ба он боз оби хунук илова карда мешавад. даҳҳо дарди ҷисми инсонро даво мебахшад. аз ҷумла дарди устухонро дар 3 рӯз табобат бахшида устухони дасту по ва сутунмоҳраро мустаҳкам менамояд. мо метавонем 40 кас дар бинои якум қабул кунем ва 12 кас дар бинои дуюм қабул мекунем дар як вақт. ин ҳамагӣ дар ҷамолҷам мешавад. 50 кас дар ҷои хоб аст. тамом шароитҳо мо дорем. мо дар иҷода дорем ошхона, дорем ҳавзо мардона, ҳавзои мардона ҳастам ва ҳавзои занона. 3 та хонаи люкс дорем ки оно барои меҳмонҳо қабул кардани меҳмонҳо омода ҳастанд. яъне ҳам оилавӣ қабул мекунед? ҳам оилавӣ ҳам меҳмон алоҳида қабул мекунем дар алоҳидагӣ.
беҳрон содатқадамов муовини сардори корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ қайд намуд ки аз тамоми кунҷу канори мамлакат табобатгирандагон ба инҷо баҳри нияти шифо ёфтан омада истироҳат доранд. Инчунин осоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ дар шоҳроҳи бузурги Душанбе Кулоб дар Воз Хоруғ Мурғоб Кулма қарор дорад ва ба ҷои истироҳату фароғати чӣ сайёҳону чӣ ронандагони нақлиёти калони боркаш табдил ёфтааст. осоишгоҳи Самад ки мутааллиқ ба соҳибкори маҳаллӣ Сангмаҳмадов Самад мебошад низ дар мавзеи ҷелондеҳи ноҳияи Шуғнон қарор дошта ба тавонбахшии беморони устухондард, рагҳои хунгард, сардард, маъмулан гаймарид сару кор дорад. дар ин ҷо духтури алоҳида ва мағзгар низ дар хизмати маризон ва истироҳаткунандагон қарор доранд. чанд сол шуд ки ҳамин касалии подард мара азоб медиҳад. ҳамаи санаторҳои Тоҷикистон будагӣ, Россиян будагӣ, лекин ба ман ҳамин ҷо маъқул аст. яъне ҳамин ҷо шуморо шифо бахшид? шифо бахшид. соли 2-3 маротиба мебинам, чунки ҷо зимистонам шароит хуб аст. бояд гуфт ки дар ин ҷо утоқҳои истироҳатии замонавӣ, инчунин утоқҳои бо усули хонаҳои тоҷикони кӯҳистон сохта шуда ва ҳавзҳои мухталиф бо ҳарорати гуногун ҷой дода шуданд. бояд гуфт ки тибқи нақшаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шуғнон то 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо боз 3 осоишгоҳи муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд ки аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони онҳо давом дорад. кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Кулоб дар якҷоягӣ бо нозирони шаҳр ба хотири коҳиш додани қоидавайронкунии ронандагону мусофирон дар шаҳри Кулоб амалиёти муштарак гузарониданд. зимни гузаронидани амалиёт наздик ба 100 ҳолати вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва нисбат ба қоидавайронкунандагони қонун протокол тартиб дода шуд. бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои автомобилгард, пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ ва бартараф намудани мушкилот дар ин самт, кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар минтақаи Кулоб, шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Кулоб амалиёти махсус дар кӯчаи марказии шаҳр назди бозори Саховат ва терминали мусофиркашонӣ гузарониданд. қабл аз гузаронидани амалиёт раҳбарият ба кормандони шӯъбача мақсад ва вазифаи онҳоро ҳангоми гузаронидани амалиёт фаҳмониданд ва кормандонро ба гурӯҳҳо ҷудо намуда ба нуқтаҳои муайян равона карданд. дар натиҷаи амалиёт маълум гардид ки аксари ронандагон дар роҳҳо ҳаракати воситаи нақлиёти аз берун нақши махсуси ранг дошта бо чароғакҳои шӯълавари рангҳои кабуду сурх ва сигнали овозии махсуси ба кор даровардашуда ҳангоми ҳаракат дар роҳ аҳамият намедиҳанд. гуфта шуд ки ронандагони воситаҳои нақлиёт уҳдадор мебошанд ки ҳангоми наздик шудани воситаҳои нақлиёти аз берун нақши махсуси ранг дошта бо чароғакҳои шӯълавари рангҳои кабуду сурх ва сигнали овозии махсуси ба кор даровардашударо барои таъмини гузаштани бемамнуъияти онҳо, инчунин воситаҳои нақлиёти таҳти мушоияташон қарор дошта роҳ диҳанд. дар аксари маврид роҳ надодани чунин воситаҳои нақлиёт боиси сари вақт ба ҷои ҳодиса нарасидани онҳо мегардад. зимни амалиёти мазкур инчунин як қатор ронандагони воситаҳои нақлиёт барои дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, гузаштан аз чароғаки сурх, ба ҳаракати дигар нақлиёт монеа эҷод намудан, идора кардани воситаҳои нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ дар ҳолати мастӣ ва боз чанд қоидавайронкуниҳои дигар боздошт гардиданд. ба иттилои раҳбарияти шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар минтақаи Кулоб, зимни ин амалиёт барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ нисбати 93 нафар ронандагон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. аз ҷумла 7 адад бе муоинаи техникӣ, 21 ҳолати роҳ надодан ба мошинҳои махсуси чароғакдор, 5 дучархаи электрикӣ, 2 ҳолати мастӣ ва итоат накардан ба талаботи кормандони бозрасӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо. дучархаҳои электрикӣ ва ронандагони воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор шуда бо автомобил ва дучархаҳояшон ба шӯъбача оварда шуданд ва нисбати онҳо чораҷӯӣ карда мешавад. ба гуфти кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар минтақаи Кулоб, ҳамин гуна чорабиниҳо дар оянда низ пайваста гузаронида мешаванд. хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар шаҳри Сочи, Россия, гурӯҳи олимон ба омӯзиши мағораҳои мацестин ки яке аз мӯъҷизаҳои табиат дониста мешавад шурӯъ